20 тысяч сумму, да? Да, да, сумму. Узбекский. Да, да. А таджикский не пойдет? Не, не. Возьми таджикский. Не, не, не берет банки. Братан, вот банки есть. Вот банкиры, скажи, да. Пускай. Сомон нельзя. Сомон нельзя. Рубль, доллар. А, узбекский можно, да? Да. 20 сомон за дезинфекцию возьмешь? А. Сомон не берет. Не, 20 сум за дезинфекцию возьмешь? Да, я вам сдачу от письма. Это законно, да? Да? Пожалуйста. Если законно. Ну, это незаконно, конечно. Почему, вот, когда мы ехали сюда, да, они взяли за дезинфекцию. А? Не. Салом алейкум, дӯстон. Кадомид ки мехоҳен граница раен, аввалаш Худованд ай мушкилиҳои шуморо осон мекардаги одам. Дуюм, ами акай Маъруф водителои опытный дора, водителое ки дар ҳақиқат уже чандин соло шуд граница меран мебиёянд. Аввалаш Худованд ай бо мегум бачаёча, не ки ин водителои опытный дор бо дига чи ай. Бовар кунед мара. Ҳақиқат қатъи водители опытдор бурен. Граница ба дили пур равен, қатъи акай Маъруф занда бошем бачаёча. Салом алейкум, бародарони муҳоҷир. Бара мо мақсад ин граница гузаштан дар кор буд. Барои даромадем ширкати Колия Тоҷик, даромадем аз ширкати Колия Тоҷик номрои акаи Маъруфҷонро гирифтем. Мана граница гузаштем, як қисмомон документ надоштан, нормально бурдан, бачаҳо овардан, дастгирӣ кардан. Ман худам шахсан ҳамин съёмкаи ташкил кардам, ки барои ҳамин моро дастгир кардан, граница бепроблема бурдан, овардан. Ҳамин одаморо мо ширкатшонро баланд кардем, обрӯшонро бардорем, ки дили пур кати биён ҳамин граница гузаранд, ягон проблема нест дар раҳ. Мисол 8000 нарх граница пересека кардан, да ягон пули зиёдтига дар кор нест, ягон пул намекунанд. Фақат расход барои истиқомат мекунӣ, бародар, халос. Мана бародаро аз шаҳри Республики Тоҷикистон ҳам ҳастанд, Ӯзбекистон ҳам ҳастанд, мана бародарони ӯзбек инҷа ҳастанд, каси фарқ надорад. Муҳоҷир муҳоҷирай ман ин одамо дастгирӣ мекунанд, ин одамо худшон гап зананд, ки нормально гузаштан, нагузаштан граница. Вечера как? Ҳаждаҳум числа шаншлега shu nomerga telefon qilamiz akaga, shanshlega olib borib keladi. Shanshlega qiynalganda borib kelyapti. У вас какой-то проблема, какой-то остановился? Нету. Ну, документы все не был, да, у вас документы не был. Насчет документы там нигде не остановился, там отвезли, привезли, да, вас? Вот. Бачаҳо, ина чизе гуфтанӣ боша, гап зане, акаҷон. Ман бародар хати оила шад, ҳуҷҷат надорад умуман. Ман нормал рафт, сари баланд кади, сари баланд кади бо мана гашта. Ман шахсан худам ай видео ки дуромадам. Тоҷи ки дуромад. Холия дуромадам. Ай видео яму номерро гирифтам, занг задам. Ва кадан акай гуди словиё шахс такна боша чӣ кардам, кадам за гӯш кардам, ай видео чӣ кардам. Ман худам шахсан худам штраф доштам. Штраф доштам, штраф надодем. Ба дастгирии акай чизи акай Маъруф ё гузашта сад фоиз омад. Акай Маъруф қати, акай Маъруф занг задам, қати гап задам, словиёш ҳамаша словиёш не ба гуфтагиёш хайда. Ҳама 100% ягон нагар ман худам шахсан штраф дорам. Хоб, бачаҳо, ина ягон кас ягон шикоят, ягон чи дошта боша, ина бародаро, мошино, ина мо аз тарафи граница омадестем, тарафи Москва. Дина саати 7 саҳар ай метро Люблино раҳакӣ кардем, иншолло то бега дар Москва мерасем. Салом алейкум, дӯсто. Ина мо се нафар ҳамроҳи нам бародар кати дар номи Худо бурум, ина буромадем сторону Хуҷанд кати ҳаракат сӯи Москва. Дуогӯ бошем, фақат дуогӯ. очередь нест, тарафи Душанбе Москва рафтесем, ина пеши. И чие номус чия границара? Самарқанд, Самарқанд, чегара, Сараф. Не, ин тоҷикиш чия? Ҷартепа. Ҷартепа, усиш Самарқанд, а? Граница Самарқанд. Ягон очередь нест, бародаро, наметонен амта биёед. Ина бародаро да границаи тарафи Панҷакентем, худо хоҳад. Ягон майда очередь, ягон чи нест. Ина машина. 20 тысяч сумму, да? Да, да, сумму. Узбекский. Да, да. А таджикский не пойдет? Не, не. Возьми таджикский. Не, не берет банки. Братан, вот банки есть. Вот банки, скажи, да. Пускай. Сомон нельзя. Сомон нельзя. Рубль, доллар. А, узбекский можно, да? Да. 20 сомон за дезинфекцию возьмешь? А. Сомон не берет. Не, 20 сум за дезинфекцию возьмешь? Да? Я вам сдачу вам письмо. Это законно, да? Пожалуйста. Если законно. Ну, это незаконно, конечно. Почему, вот, когда мы ехали сюда, да, они взяли за один... А? Не ус... Салом алейкум, дӯстон. Границаи Тоҷикистона гузаштем, Узбекистонда даромадем. Ана 20 000 сум Узбекистон мега бите барои дезинфексия. 20 000 суми узбекӣ ба сомонӣ 20 сомон. Гап да 20 сомон нест, бачаҳо. Лекин ман ягон хел дезинфексияшона надидам. Наоборот, сагоя медурорам, мошиноро ҳамаро ҷазир мекунам. Кадоме ки медонен узбекен, тоҷикиро мефаҳмен, шерои на нависен дар ҳами комментария, ки ҳами 20 суме ки барои чӣ мегиранд, барои дезинфексия меган, ҳами законна ё ки незаконна. Боқи сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат, дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон.